дар сомонаи иҷтимоӣ як навореро дидам, ки бениҳоят диққати фикр мекунам хурду бузурга ҷалб мекунад. Як навори бисёр оддӣ, содда ва оммафаҳм аст, ки дар Бадахшон, яъне ноҳияи Ишкошин сабт шудааст. Чака ягон кас мешунаведара дистатон нашкана. Фаҳмидед, барои ки ҳам суҳбат ягон кас надоред. Инаи гӯшои чун зиёдӣ кард, идо баъз чиёша бачаҳо чӣ карданд? Скидка карданд. Инаи инора гирифтем, фаҳмидед? Скагалко айно мемон. Дигар чӣ мехоҳед? Фақат машқ кардан дар кор. Тамом менат кардан дар кор, ки моро тамоми дунё тамошо карда истодааст, мо бояд результат нишон бидем. Фаҳмидед Алибек? Ва кросан давидан дар кор. Дил агар бисӯза аз чашми кӯр об мерезад. Ва ин бародарам ҳамин гуна дарёфтем, ки новобаста аз мушкилотҳо, новобаста аз камбудиҳо, новобаста аз ҳама буду набуди зиндагӣ, ӯ мехоҳад, ки дар ҳамин минтақаи овозадор насли навраса ба як роҳи дуруст тарбия карда бошад ва нишон дода бошад, ки зиндагӣ чист ва чӣ гуна бояд онро гузаронд. Ва аз ин ноҳия, яъне аз ноҳияи Ишкошӣ мо ҳамкурс дорем бо номи Сиёвуш Гулмамадов, ки ӯ ҳам дар ҷаҳони ММА хеле шинохта аст ва ӯ нафарам тасдиқ мекунад, ки агар ҳамин гуна имкониятҳо, ҳамин гуна нафароне пайдо мешуданд, ки агар арзиши кам ҳам дошта бошанд, хеле дастгириҳо мешуданд. Фикр мекунам дар қатори Сиёвуш ва дигар нафароне, ки дар ин ноҳия ном ва нуфуз доранд, зиёдтар мешуданд, яъне шумораи варзишгарон зиёдтар мешуданд ва дар арсаи ҷаҳонӣ, дар арсаи байналмилалӣ онҳо боз парчами Тоҷикистонро яъне боло мебурданд. Мо ба ин бародар ва он нафароне, ки зери роҳбарии ин мураббии кордон ва мураббии дилсӯз дарс ва тамрин мекунанд, ба онҳо барор мехоҳем ва бовар дорем, ки дар рӯзҳои наздик аз ин ноҳияи зебоманзар ва аз ин ноҳияи хеле диданӣ парчамбардорони арзанда рӯи майдон мебоянд ва дар рӯзҳои наздик боз онҳо шомили Федератсияи Таҷмаф мешаванд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шарафи Тоҷикистонро боз боло мебаранд. Тоҷикистон ба пеш!